Чо кардӣ, ака? Ҳама соз, шукрони Худо. Худованд. Акай братан зан гирифт, нагирифт? Кадоми братан? Ну, акай братан буд ку. Гузан мегирифт, чӣ мегирифт? Деҳа ба деҳа? Деҳа ба. Ай, куҷо мегирад? Чуа? Пеши оташ омада гуфта: «Мара зан те». Оташ мега ки бара, касе мегири, биги, ма худу назначать ки биё, ма зан мегирим, пожалуйста, ради богу, зан метем та. Иҷа озхолӣ меран, мебиён, оташи мега: «Хан, духтари фалончаро ман нағз дидам, мегирим». Мегуфта: «Вая нагир». Чуа? Я давро гуфта: «Ман хити очи вай любовь дошту, вай хоҳарут меша». Бо яти дигар ме адрес: «Ира наги, и хоҳарут меша, ман хити вай оч». Қишлоқ ҳамар номбар мекунад. Ҳамон хона диштаи Насринаш ки очаш медарояд, мега: «Сеидҷон, бачаҷон, чо кардӣ?» Гуфта: «Инами касере нағз мебинам, отат мега ки, ота мега ки вай хаҳартай, ман хити очи вай любовь кардигим, ону шугам, чикор кунам?» Гуфтаи: «Бачаҷон, отат рӯши сиёҳ мекунад, ин ами хитамай отат нести, ки тамаши мери бигири бики».